ду тасаввуроти нодурустро расонем ва ислоҳ кунем пеш аз он ки бо Аллоҳ вохӯрем. якум, ҳадаф аз офариниши ман танҳо ибодати Аллоҳ аст. дуруст? нодуруст. ҳадафи офариниши мо ибодати Аллоҳ ва ба ҳамин андоза муҳим таъсис ва таблиғи дини Аллоҳ мебошад. Аллоҳ дар Қуръон мегӯяд: ин муқаррар шудааст ба шумо чӣ гунае ки муқаррар шуд ба паямбар Нуҳ ва муқаррар шуд ба паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, чӣ гунае ки мо муқаррар кардем ба Иброҳим, Мусо ва Исо. Он чӣ аст? Ин чӣ чизест ки бар мо муқаррар шудааст, ё Аллоҳ? барпо кардани дин. Он бояд барпо нигоҳ дошта шавад. ҳаёти ман, моли ман ва захираҳои ман бояд барои пойдор доштани дин дар рӯи замин сарф шаванд. дуюм тасаввуроти нодуруст ин аст: пули ман аст. ман барои он заҳмат кашидам, пас бо он ҳар чӣ ки хоҳам мекунам. дуруст? нодуруст. пули шумо ва пули ман аз они Аллоҳ мебошад ва чӣ гуна сарф кардани он бояд мувофиқи он чизе бошад ки ба Аллоҳ писанд ояд. ва беҳтарин роҳи сарф кардани молатон ин аз рӯи тавсияи уламо мебошад. онҳо мегӯянд, вақте ки ману шумо пулу моламонро сарф мекунем, бояд бо ин тартиб сарф кунем. якум, моли шумо бояд барои барпо нигоҳ доштани дин дар рӯи замин сарф шавад. ин бузургтарин хиёбонест ки молатонро сарф мекунед ва ин бо якчанд роҳҳое мешавад: масҷидҳо, мактабҳо, донишгоҳҳо, дастгирии толибилмон ки дини Аллоҳро меомӯзанд, дастгирии таблиғи дин. шояд шумо пурсед ки хуб, ман бояд чӣ қадар дар ин роҳ сарф кунам? уламо мегӯянд: беҳисоб. дар воқеъ ҳисобкунаки худро набароред, новобаста аз он ки чӣ қадар дар ин роҳ сарф мекунед. ҳар қадаре ки зиёд бошад, ҳамон қадар хуб. дуюм, кӯмаки башардӯстона. кӯмаки онҳое ки камтар хушбахтанд, кӯмаки бемор, ниёзманд, камбағал. шумо маро фаҳмидед. чӣ қадар дар он метавонам сарф кунам? уламо инчунин мегӯянд: беҳисоб. ҳисобкунакро як тараф монед, бо Аллоҳ ҳисоб накунед. ҳар чӣ ки доред дар ин ду сарф кунед. сеюм чизе ки уламо мегӯянд: шумо бояд молатонро барои оилаатон сарф кунед. чӣ қадар бояд барои оилаам сарф кунам? инҷо онҳо мегӯянд мувофиқи он чизе ки ба онҳо лозим аст. ва охиринаш ин пулро барои худатон сарф кардан аст. чӣ қадар? мувофиқи он чӣ ки ниёз доред. паямбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯянд: агар ман ба андозаи кӯҳи Уҳуд тилло медоштам, ман ҳамаи онро дар 3 рӯз сарф мекардам. ҳамаи онро сарф мекардам, ҳеҷ чиз намемондам. дар ин ду, барпо нигоҳ доштани дин ва кӯмаки ниёзманд. ва вақте паямбар ба оила ва худаш расид, ӯ дар ҳадиси саҳеҳ мегӯяд: ё Аллоҳ, ризқи Муҳаммад ва оилаи ӯро ба қадри зарурӣ насиб гардон. ин гуна бояд пулу моли мо сарф шаванд. мутаассифона мо дар дунёе зиндагӣ мекунем ки комилан баръакс шудааст. имрӯз ман зиёди пуламро барои худам сарф мекунам ва ман беҳисоб сарф мекунам. чизе ки хоҳам мехарам ва баъд ман пуламро барои оилаам сарф мекунам. чизе ки онҳо мехоҳанд ва орзу мекунанд. ва агар эҳсоси ғамгинӣ ё гунаҳкорӣ кунам, каме пул барои хайрия медиҳам. ва мутаассифона аз ҳама муҳими ин 4 барпо нигоҳ доштани дин дар замин ҳеҷ диққати маро ҷалб намекунад. ва ба ҳамин хотир мехоҳам ба шумо оиди шабака бигӯям. шабакае ки ман хушбахтам. аз рӯзи аввали таъсисаш ҳамроҳашон будам. шабакаи ҷамъиятие ки танҳо барои барпо нигоҳ доштани дини Аллоҳ ва таблиғи дини Аллоҳ бо беҳтарин роҳҳои имконпазир таъсис шудааст. ва алҳамдулиллаҳ, ман пешравӣ ва шукуфоии ин шабакаро мебинам ва дидани он муваффақиятҳое ки бо раҳмати Аллоҳ насиб гаштааст.
он зиёда аз 600 миллион бор дар ҳама платформаҳо тамошо шудааст. таъсири он фавқулода мебошад. он ҳаётҳоро иваз кардааст. ин ба одамони аз ҳама дурдаст расидааст. аммо ман шоҳиди мушкилоти он ҳам шудаам ва ин дарднок аст. аммо ин қисме аз раванди он аст. шабака аз ҷониби давлат дастгирӣ намешавад, ки пули беҳисоб доранд. не, балки он дар асл аз ҷониби бародарону хоҳароне мисли шумо дастгирӣ мешавад, ки кӯмак мекунанд, то ин ки корҳо анҷом ёбанд ва давом дода шаванд. ба ҳамин хотир ман садо баланд мекунам, ки мо ба кӯмаки шумо ниёз дорем. мо ба дастгирии шумо ниёз дорем. ба шабакаи мо ҳамроҳ шавед. шумо маводҳои моро дидед. шумо дидед, ки мо чӣ кор мекунем. ин танҳо оғози кор аст. бародарону хоҳарони ман, мо дар асри нав зиндагӣ дорем. навори имрӯза ба китоби дирӯза баробар аст. ба ин маъно, ки баъди чанде мо аз дунё меравем. он навор ҳамеша дар интернет мемонад. одамон ҳамеша ба он рӯ меоранд, тамошо мекунанд, ибрат мегиранд ва меомӯзанд. бале, он ҳамеша мемонад. пас баъди чанде ки мо меравем, савоби мо дучанд шудан мегирад, бо дастгирӣ кардани чизе ки дини Аллоҳро дар замин пойдор мекунад. лутфан бародарону хоҳарони ман, ба суроғаи зерин ворид шавед. аз шабакаи мо дидан кунед ва хайр кунед, дастгирӣ кунед беҳисоб. аз он чӣ розиятон додем, дар роҳи Аллоҳ садақа кунед, пеш аз он ки яке аз шуморо марг фаро расад ва бигӯяд: эй парвардигори ман, чаро марги маро андаке ба дертар наяндохтӣ, то садақа диҳам ва аз шоистагон бошам.